салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мошини фурӯши бародаро Hyundai Solaris аст. Соли 2014. Сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.4, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошини бародаро 1.4 кам расходе, мотор, коробка ходовӣ 100%, задагӣ пӯстагӣ надорад. бародар да срочно сум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар Москва. бародаро станса Фрязова. бародароне ки Вайлберис кор мераванд, ҳамин адреста будай. касоне харидор бошед, занг мезанед ба ҳамин адреси Фрязовара, мебараш, мемақсад ки мошина мебине, харидорӣ мекуне. наша 500 000 рубл мега. харидори аниқ боша, бо савдо мешава. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат, дар рақам дора, якчида ватсап, якчида промой метавонед ки занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии бародаро Opel Vectra аст. солиш 95. сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.8. коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. чихеле ки наворда мебинед, мошин састинаш ҳам хеле тозаи бародаро. краскашам мотор, коробка ходовӣ 100%, задагӣ пӯстагӣ надорад. танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бичидагианд. дигар ягон расходи камбудӣ надорад бародар. фақат мешини ҳамл мекунед. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, наша 27 мега. бо харидори аниқ боша, камтар савдо дорад. касоне харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони дигари мо бародаро Motorola самосвал ҳастай. солиш 2015 сол. сӯзишвориш дизел бародаро. мотораш яксилиндара, 44 хуваи асп. грузоподъёмнаш бародаро 2 тонн ҳастай. чихеле ки наворда мебинед, 100% самосвал мекунад. ягон камбудӣ надорад бародаро. срочно сум дар кора фурӯхта мешавад. Motorola состояниш бениҳоят хубай бародаро. техас мотор, номер ҳама чиз дорад. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. наша бародаро 20 000 сомон мега. бо камтар савдо мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. Nissan Murano аст бародаро. солиш 2006. сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. кузов минивэн, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. состоянии мошин хубай, нахаду ҳамаш 100% кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола утилизатсия. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, наша бародаро 53 мега. срочно фурӯхта мешавад, бо савдо мешавад бародаро. касоне харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародари азиз, дастгириро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. эълони дигари мо бародаро мошини фурӯшӣ. солиш 94 сол. мерседес. сӯзишвориш бародаро газ, бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин состояниш хубай. видеош кардагем, мо камтар видеора тесттар кардагем. касоне ки харидор бошед, занг занед, ватсапда рӯйтон мекунад, видеоро хушрӯ тамошо мекунед. ҳуҷҷатҳои солонаш бичидаги. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
наша 35 номерге бо муомила дора. Касоне харидор бошед марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед. эълони навбатии бародаро трактори фурӯшиастаи трактор солиш 86 сол комплексда бародаро плуг дора тамом дига трактор нахалдо мегас ҳолати корида қарор дорад дар ноҳияи шаҳристон деҳаи саробӣ наша бародаро 60,000 сомон гуфта истодай ягон харидори аниқ боша мега бия бина ҳай кунам махкуша мега савдо мешавад назди тракторда. касоне харидор ҳастед метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед маълумоти иловагиро аз соҳиби трактор дастрас кунед. бародаро дар комментария аз 2107 пурсидаги буданд марҳамат солиш 2004 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 06 коробкаш механик ҳолатш хуб состояние мошин бародаро 100% мегӯяд нахаду ҷошта заводӣ мешавад қарор дорад дар шаҳри исфара наша 13000 сомон мега харидори аниқ боша бо савдо мешавад. бародаро чӣ хеле ки наварда мебинед ҳолати мошин хубай краскашам тозаҳай салоншам тоза. касоне харидор бошед метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. ваз 2109 бародаро пурсидаги буданд солиш 97 сӯзишвориш газ бензин кузов хчб объем 1.5 коробкаш механик ҳолаташ мошин бародаро хубо мега мошин ҳозира шуда 100% кор карда истода қарор дорад дар шаҳри хуҷанд наша 10000 сомон мега харидори аниқ боша биё мега ай пеш савдо мешавад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед ва касоне мошин хона замин дошта бошед дар имо ёки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. касоне ки каронро пурсидаги будем марҳамат солиш 97 сӯзишвориш дизел кузов универсал объем 2 коробкаш механик ҳолатш хуб мошин бародаро ҳолаташ беҳтаринай нахаду ҷошта заводӣ мешавад мотор коробка хаддавиш созай 3 моҳ ҳуҷҷат дора утилизатсиям ҳастай қарор дорад дар шаҳри хуҷанд наша 38 мега бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. опел вектра б яъне дути аст бародаро солиш 99 сол сӯзишвориш газу бензин кузов седан объем 1.6 коробкаш механик ҳолатш хуб мошин бародаро чӣ хеле ки мебинед краскаш тоза балонош ҳолати беҳтаринда газу бензин кор мекунад мотор коробка хаддавиш созай мошин қарор дорад дар шаҳри панҷакин наша 39900 мега харидори аниқ боша бо мега савдои хуб мешавад. касоне ки харидор ҳастед барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихе мошин хона замин квартира чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наварҳои нав бохабар шавед.